салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Якдига лайка мезанем, подписатсия фаромӯш намекунем бародаро. Бародаро, ҳами акомандаи 1,5 гектар заминашон будааст. Ана 60 бех зардорша гирдошанда хай мобайнашон 76 соним 20 бех бодом. Обаш бемалол, обаш оби наробомай, оби скважишамай. Адресшон байни Лоҳутию Қарашқуманда. Нархаш бародарҷоно 120,000 сомон бо азо мешад. манам якома телефон кунтон, мана худохоҳ ман экрана номерашон ҳай. ин боғ не бародаро, ин боғ барои чунки дур будаму ман сиёмкор рафта натонстам худшон расиянда хона телефон кунтон зия мекунанд. одамишон гусем мекунанд, бурда нишон медиҳанд. мана савдо кара бо мегиртон. обу нароб, обаш нароб, скаваҷишам ҳай бемалол. барои ҳамин якдига лайка занему, поделистаи фаромӯш накунем бародаро. мана агар ягон хел рекламаҳо бошад, барои рекламакуниҳо мана 988 47 00 28 ин номери ман бародаро. мана марҳамат кара телефон кунтон, ватсапашам ҳай. барои дастгириҳотон бародарҷоно якҷаҳон ташаккур. манам якома телефон кунтон. дар понои Аллоҳ бошедон, худотон эҳтиёт кунтон. раҳмати худо.